ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони Сомонаи Савдо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин аввор имрӯза мо якчанд намуди хонаҳои нав қабул кардем ки пешниҳоди шумо мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ дорои замин, мошин, хона, квартираҳо бошед, агар суратҳоша ҳамроҳи маълумотош дар WhatsApp мо роӣ кунед, рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. ирӯз 21 июли соли 2024 1000 рубл 120 сомон дар бонки Эсхата ба канали Савдо ТВ хушомадед. имрӯза навор астай. хонаҳо аз шаҳри Душанбе, тарафҳои Зарафшон, квартира тарафҳои Галубе Экран астай. Хоб аз Кулоб астай, аз Ваҳдат астай, аз Фархор астай, аз Данғара астай, аз Хурусон дорем, шаҳри Ваҳдат, Ҳисор астай. Хулас беҳад арзон я апада точкаи сехи дузанагӣ дар корай бо я апада хона дар корай мақсад ҳамхелӣ рекламаш мекунем. Бо диққат тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Савдо ТВ ҳамин навори мада бачако лайкора бизанен, дар каналам подписатсия кунен. навора мо сар мекунем. дӯстони азиз, дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москваст ки област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кулоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, дӯстон ба якмора мошин ҳаракат ба самти Тоҷикистон мекунад. хулас ҳаракат кунед, успет карда бортон орой кунед, соҳ саломат худо хоҳад мерасад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астак ки дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Султонобода қарор дорад ки 230 000 сомонӣ меган. мардами сарбаланди Вахш ҳамҷен тамошо кеса бошем, мегӯем ки мо тамошо кардастем. бачаҳои Вахш бемеҳр нашем. 13 сотих масоҳат, 2 хонагах. ана ҳамин хона нигоҳ кунед чӣ хел фасон. ремонтош хулас бад нестай, савдо мешавад. 230 000 сомонӣ бо муомила дорад. дута WhatsApp-шон прямои занг бизанен, кор мекунад. хоб ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Султонобод, Дружба мега, раҳи поезд. 13 сотих замин, 2 хона, 1 долон бо савдо мешавад. подвал дора. ремонт люкс, замонавӣ обсвет ҳаст. ҳуҷҷатҳо 100% бания дар даруншай. ошхона дора, ҳуҷҷатхона дора, хулас оғлам дора. маълумот пура WhatsApp-да занг занен мега. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюм эълони ирӯза. квартираи фурӯшӣ астак ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, нархш бо маслиҳат. дӯстон, ана ҳамин квартира дарҳол бояд чи савдо карда шавад. тарафҳои ноҳияи Рӯдакӣ, хулас нархша муомила қатӣ меган, яъне ки тамом кардиан, булора вардоштиан, маҳкам кардан. ин ҳамин ҳолат савдо мешавад. доми аслан 9 этажа дар якум этаж қарор дорад. хулас дига бо муомила дорад. бахшиш дукомната дар шашум этаж басай. аслан дом худаш 9 этажа. дӯстони азиз, магазин дигар дар ҳамин якум этаж ҳастад. дӯстони азиз, дар лаби раҳи Калонай мега. хоб ба назди хона машрукаҳои 41 ва 45 мегзарад. маълумот пура бардор азиз, занг бизанем, маслиҳат карда бигиред иншоалло. ассалому алайкум мега, манда хона дар кора ёки замин ёки точка бошам мешава мега. мақсад мехоҳам ки бихарам ёки точка бошага сехи дузандагӣ мекунам. мехоҳам сехам кушом ҳамон тарафҳои ноҳияи Ёвон дар районаш бошам мега, мегирам мега. касе дора мармат агар бошад хона бошад ним бошам метавонам далч астаниша оиста ёки точка бошад пони мегирам мега. касе дора дар WhatsApp хулас нависам бардор азиз, мехарам. точка бошад пони мегира. хона бошага ним шамета астаниша оиста ҳар моҳа меспурам. касе дар корам хали бо муроҷиат шумо реклама мекунем. я пара дастгир кунем бардор азиз. хоб нафар навбатӣ мега: ассалому алайкум дӯстони азиз, манда хонаи заминӣ квартира хулас дар кора як хонага мега аз Душанбе боша агар мегирам. айни ҳол 110 000 сомон дорум. метавонам далши астаниша оиста меспурам. боқимондаша хулас ҳар моҳа меспурам мега. WhatsApp-шон 45 53. ина марамад ҳамин шахсият мақсад муроҷиат кунен, мегира. 110 000 сомонӣ дорад. астаниша оҳиста меспура. касоне ки домои баланд дорен, мақсад квартира зиёд дорен, ина марамад ҳамин шахсият да
ҳуҷҷат паспорт қатъи мақсад битен, ҳар моҳа меспорад далши. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор деҳаи Баракат. ира мегири Баракат мевишер бача 6 сотих масоҳат, 2 дар хона дора, ҳуҷҷату садфоиза, кухни бания оғил дора, мактаба, магазин, беморхона ҳастай, плюс наздики об свет ҳам доран. 150 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад сон. телефоношон рақами 988 ёки WhatsApp аз Русия прямой +9 996 занг занен. муомила карда бигирен 150 000 сомонӣ. ана ҳамин зани савдо мешавад. 150 бо муомилаи хубам дора. маълумотои пурраша тариқи WhatsApp ёки дасти Вавилон ахираш 889 занг бизанен, масъалат карда бигирен. навори савдо ТП маъқул боша бачаҳо. ба як дона лайки бепул мора дастгири гарини мекунен. до хоҳад бо бари шумо лӯбоихи хонаҳоро пешон мекунем. тамошо кардан гирем биродири азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Хуросон деҳаи Уялӣ пеши бозори Навда қарор дорад ки масоҳати 8 сотиха 2 дар хона дорад, 1 калидор, бания, ошхона, ҳоҷатхона дорад, дегдонхонаву оғилам ҳастай. хулас чотка вариантои беҳтарин. обсветам дорад, назди шоҳроҳи Душанбе ва Бохтада қарор дорад. нархша мега 200 000 сомонӣ бо муомила ҳам дорад. ба ҳама чизу чораш қатӣ хулас мефурӯшанша. нархша мега ки 200 000 сомон. ана ҳамин хона бояд чи дарҳол савдо карда шавад. масоҳати 8 сотиха 2 комнатага, ноҳияи Хуросон, деҳаи Уялӣ, пеши бозори Навда қарор доштааст. маълумоти пурра оиди ҳамин хона дӯстон худотон бо занг мезанен, маслиҳат мекунем, мегирен. дар комментария ҳатман нависен ҳамин хона арзанда ба ҳамин нарх ҳастай нестай. баъдан дар комментария боз нависен аз куҷо то чанд сомона шумо дар хона дар кор, пешниҳодтон мекунем. дӯстон, як гапа мақсад мегӯм ки мо ҳаракат мекунем хонаҳои арзон навор кунем. ҳастае хонаҳое ки 500-600 ҳазорай. мо метавонем монем, не ки мақсад фикри шуморо мекунем бачаҳои ғариб, айни ҳол мақсад маблағиён қинай. ито дар ҳамон комментария менависад ки Саудо ТВ хонаҳотон гарени қиматай. ака намедонед шумо дар чӣ хели хона навор кунем, усша дар комментария нависем. ҳамин қад нарх меён бача айда арзонаш дигар нест, ҳастае оғилан ҳамашохи. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната масоҳати 4 сотиха дар ноҳияи Фархор. бачаҳои Фархор ҳамҷаен тамошо кунен. 140 000 сомонӣ. 140 000 сомонӣ бо муомила дора. рақам барои тамос 909 занг за. 4 сотих замин, 3 дар хона, хобхонаҳо 6x3, анҷомхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. нашод масъалаи документҳо 100% бо арзон мешавад. ҳозираша 140 000 мегем, бо муомила ҳам дора. яъне ки хонара болои вар доштан, боло маҳкам, хоб шикатур кардагӣ, шпаклёвка кардагӣ, баъзе хонаҳо мақсад тайёр барои зиндагӣ. 140 000. ака нагуфтан дар ноҳияи Фархор кадом маҳаллаву маълумот пурра дӯстон мақсад нарасид. ҳамин қа маълумот ки толка ноҳияи Фархор. худотон рақамҳои ахираш 0001 да занг занем. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Истиқлол, яъне ки ино навбунаҳанд, то ҷое ки маълумот расидаак. 3 комната масоҳати 6 сотиха ҳастае ки бо савдои хубам дорад. 210 000 мега муомила дора. хулас касоне ки аз тарафҳои Истиқлол, деҳаи Истиқлол хона хоҳиш кардем, ина мондем аки сурата вақте ҳамо барфи да гирифтагӣ дастай. худаш ака дар Русия ки ҳастай. ба ҳам хотир суратҳои нав нест ки амира роимон кардан. мо ба ҳами хулас шумо дар реклама кардем чун азиз. ҳамин рақамҳои 94 19 28 28 занг мезанен, маслиҳат карда мегиренша. 3 комната бания, кухни, коридор дорад. қай дидесен ҳавли чихелай гирдаш ба семлок забор гиртаги тайёр. ин ҳами састаяни хулас 210 000 муомилаи хубам дора. занг бизанен аз номи канали ютуби Саудо ТВ салом расонен. бо шумо да худохоҳ скидка гарини ҳам мекунам чун азиз. маслиҳат карда бигиренша маъқул бошад. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната квартира 13 этажа қарор дорад. 44 метри квадратӣ. шаҳр Душанбе, тарафҳои галубаи экранда қарор дорад. ана ҳамин квартира
просто хона зури бада люкс ҳамаш евро ремонт кардагӣ касе ки мақсад мегира муомилаи мақсад камбеш дора бо шоҳона зиндагӣ мекуна 535,000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе тарафҳои галбои экран дорад. хоб общий дом асан 18 этажа мега иш дар 13 этаж қарор дорад. Ремонти нав райони Шоҳ Мансур қарор дорад. хоб кӯчаи айнӣ н духонага хоб 13 этаж 44 метри квадратӣ маслиҳат мақсад камтар бо мешавад. мошин қатъӣ қабул намекунем толка ба суми хел ба нарх 535 та муомила дорад. алиш намешава мақсад ба мошинам қабул намекунем. мега бардор азиз занг зад чахчах кунем. мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки як комната квартира дар 3 этаж 25 метри квадратӣ дар Душанбе тарафҳои Зарафшонда қарор дорад. ин хона фикр мекунем дарҳол соҳиб шам ёва 169,000 сомонӣ ана ҳамин састяни савдо мешавад. рақамҳои 2480 WhatsApp шунаи занг мезанед маслиҳат карда мегиринша. срочна фурӯхта мешавад. як комната квартира дорои 25 метри квадратӣ дар 3 этаж хулас савдои хубам дорад. дом аслан мега 3 этажа хона дар этажи 3 қарор дорад. маълумот пурра оиди ҳамин квартира дӯстон азиз рақамҳои WhatsApp 2480 занг мезанед маслиҳат карда мегиринша. навор маъқул боша лайк казанен дар канал подписатсия кунен. бовар дорам аз канали Саудо ТВ ягон мошинай ягон хонаи арзонай ягон заминай меёем бардор азиз. хулас подписатсия кунен фақат. мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 3 комната масоати 10 сотиха дар Душанбе тарафҳои Зарафшонаишам қарор дорад ки мега 250,000 сомонӣ бо муомила дорад. хонаи заминӣ 3 комната 10 сотиха амира мақсад 3 акавдар бигирен агар бо хуб мешавад 3 сотихи тақсим мекунен далши гарин зиндагӣ мекунем бардор азиз. просто совети ман барои шумо ҳамяй 10 сотих 3 дар хона ҳаммом кухни ошхона алоҳида об свет ҳастай боду ҳавои тоза дарахтои мевадиҳандаам дора. хоб хона мега дар ҳам тарафҳои Адироша хулас Адирои ҳамин Зарафшон деҳаи Армуғон қарор дорад. дар WhatsApp занг занен алиш мешава бо квартира ё ҳавлӣ дар шаҳр боша мега алишам мекунем. ҳамин хел маслиҳат хулас дорад дӯстон азиз. хел варантура масай ба нарх 250,000 сомонӣ ҳай хулас бачако занг бизанед ям маслиҳат карда бинишад. мегзарем ба 10-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 3 комната масоати 10 сотиха дар ноҳияи Данғара маҳаллаи Баҳористонда қарор дорад. ана ҳамин хона бояд чи дарҳол савдо шава 70,000 сомонӣ меган муомилаи хубам дора. нашод масъалаи овош ҳай шигрихтози тараққиёт пешрафтеса ҳама ҷо об рордесан касе мегира 70 тада ба наздикӣ хулас ов ҳам мегзаратун азиз. муомила кунен занг бизанед рақамҳои ҳами 072 02 46 46 маслиҳат куненда бигиринша маъқул боша. канали Саудо ТВ-ра ирӯза навораш тамом шид. ба 10 дона хона дар хизмати шумо будем. лайкора дар канали мо ҳатман бизанен. подписатсияро фуромӯш накунен. чизе ки дар шумо боша хоҳен дар канали мо рекламада гузорен. дар рақамҳои WhatsApp 992 931 07 99 97 WhatsApp хона мошин квартира чизе боша мо рекламаш мегӯем фурӯшам мегзорем. хошай ҳаматон ба 1 дона лайки бепл метавонед Саудо ТВ-ра дастгирӣ гарени кунен поддержка кунен бачаҳо. агар дӯсту бародаротон хонахар заминхар боша канала тавсия битен. боқӣ дар амони худо зиндаву сарбаланд бошен. хушҳолем ки моро тамошо мекунед бачаҳо азиз.